ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. имрӯз 13 майи соли 2025 қарор дорам дар ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд дар пистазори фарҳодҷон 5 гектар писта мана мебинед. ҳамаш писта. барои чӣ ман омадам? як моҳ пеш ман навор гирифта партофта будам ку. як моҳ пеш навор гирифта партофтагӣ будам. мо гул кардагӣ буд. ҳозир мебинем ки ҳамон гул кардагӣ ягон дона бастааст ё не. мо назди ҳамон ягон якта дуташ нишона додагӣ буд. кофта ҳозир ҳамона мерем мебинем. ҳамдиёрон азиз, давом метиҳем наворро. ҳозир мо қарор дорем дар назди ниҳоле ки ҳамагӣ 2 сол пур шуда, мана ин сол сеюм сол. мана фарҳодҷон мегӯям ки 2 сола шуд, моҳи феврал бо 3 солагӣ ва қадам гузошт. ин аллакай бастаст ин писта бинед. мо болода як дута пистая ба даст сунъӣ бордор кардем. аз наринаи қайрохум овардем ки аллакай дер шудагӣ буд. мутахассисо гуфтанд ки дер шудагӣ буд. нағз он қадар бордорам нашуда фарҳодҷон. Не. лекин ман ина тасодуфан фарҳодҷон худашон вақти кор кардан инҷа алаф куштани ҳамин алафҳо инҷа тоза кардан диданд ки ҳамин худаш баст аз худаш бордор шудааст. бинеда хел беҳтарин писта шудааст. пистаи туркӣ дар сеюм сол аллакай нишона додааст. ин ба гумонам ки яке аз серҳосилтарин ниҳоли шумо мешавад фарҳодҷон. фарҳодҷон шумо гӯед ки ҳамин замини санглох башинондед. шумо ҳар сари чанд вақт об метед ҳозир? ҳозир пас аз оне ки шумо тавсия додед ки тез об додан гиред, ман солҳои гузашта агар 10 рӯз ё 2 ҳафта ба об монам, агар ҳозир ҳар ҳафта об мондагитон натиҷа дорад? натиҷа дод, барое ки ҳамин худи об мона нигоҳ карда гуфтанд ки ҳамин ҳар ҳафта об модосагитон аз солҳои гузашта дида беҳтар афзоиш кардост гуфтанд. яъне ки ман маслиҳати нағз додам. ҳамдиёрон азиз, ҳамдиёрон азиз, кам мефаҳмам ман, кам. ҳамин одди чиз вақте ки намнокӣ бисёр бошад, алафам зиёд мешавад, дарахтам зиёд мешавад. ман намегӯям ки ина гирдаша кӯл карда оба ҳавз кунед. не, ҳамин намнокиш бисёр бошад, ҳамин тез баланд мешавад. ина шумо тасдиқ кардед? ҳамдиёрон азиз, вақте ки писта мешинонед, ҳамин оба дуртарам саркед ки намаш равад реша дарасад. ҳар як оби додагии шумо ин 10-15 сантиметр қад мекашад. дуруст ми? ҳар як об додагии шумо 10-15 сантиметр қад мекашад. ҳамдиёрон азиз, мана бина ки дар пистаи туркӣ мо овардаги дар 3 солагиш мева бастааст. баъд як чиз дига қайд кардани ҳастам. ҳамин фарҳодҷон писта шинонд 90% часпид. оли дигар ҷо бам шинондан 90% часпид. дигаро часпид ва нисбати мо ягон даъвои эроди пулӣ накард, чунки 90% часпид. ҳамин партияе ки ҳамин пистое ки ба фарҳодҷон овардем, дигаро овардем, дар дигаро метем баъзеҳо ё ҳамаша мехуш конанд, ё 50% ё 70%ша мехуш конанд. баъд нисбати ман даъво мекунанд ки ту пуламона те, ту гарантия додӣ ё писта те. бовар кунед, аз гарантияу пулу пистатӣ монда шудам. инчунин дигар дарахтон. ман вақте ки дарахт метиҳам ба харидорон, ба мизоҷон, ман сабз метиҳам ва муддати 4 сол 5 сол аст ки мо гарантия додем. бовар кунед, дар кисам пулам намонд аз дасти додана. тамом мурд гарантияш. сабзонед мешинонеду, хай на сабзит пулаша мегирам да, ҳамин хел фикр мекунад, на сабзит пулаша мегирам да. баъд як мода як бор об метан. ин мардако мебинем ки ҳамаша сабзондааст. ман муқоиса мекунам, чӣ ба ман да ин мардак додам, ин мардак нисбати ман эрод намегирад, ҳамаша месабзонад. ҳамин дарахта дар дигар одам метиҳам, ҳамаша 100% месӯзонад, нес мекунад, наметонад. нашуд ту пуламате. тамом. аз ҳамин рӯз эътиборан гарантия нест. гарантияш сорташ да. ҳам сорташ дигар баромад, ман гарантия. лекин дар хушконидан ман дигар гарантия наметиҳам, хафа нашавед. барое ки монда шудам, бега пулам надорам тиям. ҳамдиёрон азиз, мана аз мо писта заказ кунед. мо пистои беҳтарина мебиёрем ба шумо. пистои беҳтарина мебиёрем. шумо мобайни 3-4 солда мебандад, 6 солда пули дарахт пули худаша баргардонда кисаи шумода метиҳад. аз 7 сол аллакай шумо фоида мебинед. дар ҳамон ҳолат ки шумо нағз меҳнат кунед. лекин шинонеду равед россия ба ҳоли худаш монаду ба россия ман занг занед ки хуш шуду навор рӯй кунеду пулама тегӯед, намешавад. хубаш нахареди хали кунед. ҳамоне одаме харад ки нигоҳбин карда метавонад.
التماس در پناه خدا باشد، خدا نگهبان شما باشد.